гудакуша мегира мебара по-любому. Ки меояд по-любому гудакуша мегира мебара? Кие вай инсон? Ки буданша таздиқ мекуна? Падар буданша таздиқ мекуна? Ё ки доказат мекуна гудакора? Чӣ доказат карда метавона? Ба кадом руш пеш гудако меояд тори иқа корош? Гудако майда набуданд, гудако калон буданд, ҳамаро ёд доранд. Просто ба кадом руш? И фикри ақида, ҳамун фикри ақидаи ҳамун занҳое ҳастанд, ки на самом деле чун ба азоб гудак калон мекунанд, дар хонаи додар акаву таға зиндагӣ мекунанд гудакошон. Хай ба як азоб гудак калон мешавад, серавно шароити вазбин доранд ҳола, ба ҳамихе оташ яке пайдо мешавад, ба мебарора метияншон слёгку истиё. Мақсад ки видимо меҳнати худшона то он дараҷаро қадр намекунанд, ки мебароранд гудака метиянанд.